алейкум тамошобинони муҳтарам. барномаи иттилоотии ахборо бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид ва Оишаи Саттор. дар оғози барнома таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. саҳми тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти минтақа ва ҷаҳон душанбе боз маркази тасмимгириҳои ҷаҳонӣ мешавад. саҳми сокинон дар ободии маҳал роҳҳои маҳаллӣ навсозӣ мешаванд. истифодаи мақсадноки замин омили фаровонҳосилӣ дар мамлакат. ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунанда, мусодираи миқдори зиёди қулфинаи бесифат аз бозорҳои вилояти Суғд. машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё чун созмони минтақавӣ соли 1992 таъсис ёфта то имрӯз 27 давлати ҷаҳонро ҳамчун аъзо, 8 ва 5 созмони минтақавию байналмилалиро ба ҳайси нозир муттаҳид намудааст. моҳи июн дар шаҳри Душанбе саммити сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои аъзои ин созмони бузурги минтақавӣ дар доираи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. оид ба мақсади таъсисёбӣ ва самтҳои фаъолияти созмони мазкур ҳамкор Раҳматулло Пирзода гузориш медиҳад. баррасии масоили амният, ҳамкорӣ дар қидаи Осиё ва саҳмгузорӣ дар тадбирҳои ҷаҳонии мубориза бо терроризму ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткории фаромиллӣ, пешгирӣ аз паҳншавӣ ва мунтазам бартараф намудани яроқи қатли ом, таҳкими эҳтироми мутақобила, якдигарфаҳмӣ ва таҳаммул дар муносибатҳои байни тамаддунҳо аз ҳадафҳои асосии машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё аст. давоми солҳои фаъолияти созмони мазкур се кишвари аъзои он раёсат дар созмонро бар уҳда доштанд. ҷумҳурии Қазоқистон солҳои 2002-2010, ҷумҳурии Туркия солҳои 2010-2014 ва ҷумҳурии мардумии Чин солҳои 2014-2018 кишварҳои раисикунандаи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё буданд. ҷумҳурии Тоҷикистон чорумин мамлакати аъзои фаъоли созмон аст ки раёсати онро солҳои 2018-2020 ба уҳда гирифтааст. 5 ченаки фаъолият аст. ин ҳарби сиёсӣ, мубориза алайҳи хатарҳои муосир, иқтисодӣ, экологӣ ва инсонӣ. дар ин ҷода албатта кишварҳо мутасаддӣ ҳастанд ки дар дораи ин 5 ченак чорабинҳои сатҳи байналмилалиро бо иштироки 27 давлати аъзо доир намоянд ва масъалаҳои муҳими мубрами ҳамкориҳоро мавриди баррасӣ қарор диҳанд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар зерченаки соҳаи туризм масъул мебошем ва албатта дар оянда пешниҳодам шудааст ки дар ин ҷода ҳам ягон чорабинӣ баргузор мегардад. дар доираи раёсати Тоҷикистон дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё моҳи феврали соли ҷорӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ҷаласаҳои гурӯҳи махсуси корӣ ва кумитаи кормандони аршади кишварҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё баргузор гардид. бояд таъкид кард ки дар таърихи фаъолияти созмон аввалин маротиба чунин ҳамоиши коршиносони соҳа бо иштироки намояндагони ҳамаи кишварҳои аъзо ва нозири созмон дар шаҳри Душанбе баргузор шуд ки дар ҷараёни он масъалаҳои тадорукот ва муҳтавои саммити сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои аъзо баррасӣ гардид. мувофиқи низомномаи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё кишварҳои аъзо бо навбат дар чорабиниҳои гуногуни машварат раёсатро бар дӯш мегиранд. маротибаи аввал аст ки ҷониби Тоҷикистон дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ки яке аз созмонҳои бонуфузи минтақавӣ ба шумор меравад раисӣ мекунад. бояд гуфт ки ҳамлу нақли миллию минтақавӣ, диверсификатсияи иқтисод ва робитаҳои байналмилалӣ аз ҷумлаи афзалиятҳои асосии созмон ба ҳисоб меравад. Раҳматулло Пирзода, мақсад барои барномаи ахбор. бо мақсади саҳм гузоштан дар тозагии маҳал ва обод намудани гӯшае аз ватани маҳбуб сокинони шаҳри Ҳисор тадбирҳои ободониву созандагиро вусъат медиҳанд. ҳисси баланди ватандӯстӣ ва эҳтиром ба мардуми маҳал оилаи Саидовҳоро дар ҷамоати деҳоти хонақоҳи шаҳри Ҳисор бетараф нагузошт ва онҳо бо истифода аз маблағе ки барои сафари ҳаҷ пешбинӣ намуда буданд роҳи деҳаи Аҷинакро навсозӣ карданд. гузориши Манучеҳри Сулаймон.
дар шаҳри ҳисор низ дар доираи нақшачорабиниҳо бунёди чандин иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шудааст. айни замон корҳои сохтмонӣ ва таъмиру навсозӣ дар иншооти мазкур идома дошта бо мавриди истифода қарор гирифтани онҳо дар бахшҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангиву варзишӣ пешравиҳои назаррас ба вуқӯъ хоҳад пайваст. ҳамчунин дар баробари маблағу барномаҳои давлатӣ инчунин ашхоси саховатпеша низ бо анҷом додани амалҳои хайру савоб дар ободии маҳал саҳм мегузоранд. ҳисси баланди ватандӯстӣ ва эҳтиром ба мардуми маҳал оилаи Саидовҳоро дар ҷамоати деҳоти хонақои шаҳри ҳисор бетараф нагузошт ва онҳо бо истифода аз маблағе ки барои сафари ҳаҷ пешбинӣ намуда буданд роҳи деҳаи арҷинагро навсозӣ карда истоданд. дар ҳамин телевизорро тамошо мекунам, ҳамин бисёри одамо шахсо баъзе одамое ҳаст ки пули ҳамон маблағе ки дар ҳаҷ сарф мекунанд мана ҳамин раҳу рӯ мекунанд, копрук мекунанд, як ҷои ноовод овод мекунанд, як мактаб ёрдам метиҳанд, мана ятимхонаҳо ёрдам метиҳанд. қатъи аҳли оила бачаҳо маслиҳат кардем ки ҳамин маблағе ки мо барои сафари ҳаҷ ҷамъ кардудем ҳамин роҳа мо кунем ҳаҷ меша. ҳамин раҳа ҳамин копрук сар карда ҳо ҳамин арҷиде ки болоя ман марҳила ба марҳила бояд ҳамин таъмир кунам. бо назардошти он ки бунёди роҳ дар деҳот боиси осон гардидани рафтаҳои сокинон ва харҷи ками сӯзишворӣ барои воситаҳои нақлиёт мебошад, ин иқдоми оилаи саховатпеша ва ватандӯст саривақт ва муҳим мебошад. ба гуфтаи сокинон роҳҳои ин деҳа ки солиёни зиёд таъмир нашуда боқӣ монданд хеле ҳам фарсудаву ноҳамвор шуда буданд ки барои ронандагону мусофирон ва худи аҳолӣ мушкилии зиёдро пеш меовард. иқдоми мазкурро аҳолӣ боиси дастгирӣ дониста ва ба таври дастаҷамона дар таъмири ин роҳ саҳм мегузоранд. роҳҳо дар аввал сангфар шуда сипас бо истифода аз семент ҳамвор карда шуданд. иқдоми ин шахси саховатпеша низ дар ин замина нақши муассир дорад. манучери сулаймон, бобоали тағозода, ахбор. имрӯзҳо ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои ободониву бунёдкорӣ васеъ ба роҳ монда шуда то соли 2021 дар ҳар як деҳа ва маҳалли аҳолинишин коргоҳҳои дузандагӣ, майдончаҳои варзишӣ, қасрҳои фарҳанг, бунгоҳҳои тиббӣ, ҳамом, сартарошхона, кошонаи ҳусн, пулҳо ва боғҳои фарҳангию фароғатӣ бунёд карда мешаванд. дар ин давра таъмиру навсозии роҳҳо низ дар мадди назар аст. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ бо иқдоми соҳибкорон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ таъмири роҳҳои мошингард оғоз гардид. дар навбати аввал 4 километр роҳи асосии деҳаи роҳатӣ ки ба таъмири куллӣ ниёз дорад бо истифода аз техника ва механизмҳои роҳсозӣ асфалтпӯш карда мешавад. сокинон мегӯянд солҳои зиёд тариқи роҳҳои харобу валангор рафтуомад доштанд ва акнун бо таҷдиду барқарор намудани он мушкили чандин солаи аҳолии деҳаи роҳатии ноҳияи рӯдакӣ ки дар маҷмӯъ 10 000 нафарро ташкил медиҳад ҳалли худро пайдо кард. дар ин тадбири муҳим ки ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад, саҳми соҳибкорони ҷамоат назаррас аст. дар маҷмӯъ барои таъмири роҳи мазкур аз ҳисоби соҳибкорон 120 тонна асфальт дастрас карда шуд. айни замон беш аз 30 нафар коргарони мутахассисон ба таъмири қитъаҳои харобгаштаи роҳҳои мазкур машғул буда корҳоро бо сатҳу сифати баланд ба анҷом мерасонанд. ба таъкиди мутахассисони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои ноҳияи рӯдакӣ, корҳои таъмиру барқарорсозӣ мутобиқ ба талаботи имрӯзаи роҳсозӣ сурат мегирад. дар ҳоли ҳозир барои анҷоми босифати корҳо 5 адад техникаи роҳсозӣ истифода мешавад. тибқи иттилои масъулони ҷамоат дар оянда роҳи мошингарди байни деҳаҳои теппаи самарқандӣ ва мағмуруд ки дар маҷмӯъ 7 километрро дар бар мегирад асфалтпӯш карда мешавад. ёдовар мешавем ки ҷиҳати ба таври шоиста истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ сохтмони зиёда аз 20 иншоот ба нақша гирифта шудааст. ба гуфти масъулони ҷамоати деҳоти роҳатӣ ин тадбир имкон медиҳад ки то соли 2021 аксарияти мушкилоти маҳалҳо ҳал шуда сатҳи зиндагии мардум баланд ва симои деҳаҳо тамоман дигаргун шавад. вусъати бунёдкорӣ ва иқдомҳои сӯзанда дар шаҳри Душанбе мутобиқ ба маъёрҳои шаҳрсозии муосир роҳандозӣ гардидааст. имрӯз дар шаҳри Душанбе тадбирҳои ободониву сӯзандагӣ ва сабзхӯрамгардонӣ бо маром идома дорад. хабарнигорони мо гузориш медиҳанд.
در دویره اقدام‌های سازنده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه، کارمندان کسب و کار گوناگون هر روز شنبه به حشر دسته‌جمعانه برآمده سهم خود را در آبادی یک گوشه پایتخت می‌گذارند. در این اقدام‌های سازنده بیشتر جوانان فعالانه اشتراک نموده کوشش بران می‌نمایند که پیرو سیاست سازنده رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان و رهبریت شهر دوشنبه باشند. بیش از 800 نفر استادان و دانشجویان دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان در عمل‌های بهداشت حفظ محیط زیست سهم گذاشته حدود دانشکده و آرامگاه لوچاب را از علف‌های خودروی تازه نمودند. هر یک نفر اشتراکچی حشر امروزه با حس بلندی وطن دوستی و خویشتن‌شناسی در این عمل تازه‌کاری اشتراک نموده ابراز داشتند که بهر آباد و زیبا گردانیدن هر گوشه و کنار پایتخت مملکت شهر دوشنبه حصه‌گزار خواهند بود. واقعاً تشکیل و برگزاری چنین عمل‌های دسته‌جمعانه امکان فراهم می‌آورد که این موضع آباد و زیبا گردد. طی سال‌های اخیر در اساس دستور و سپارش‌های رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه از جانب استادان و دانشجویان دانشکده تربیت جسمانی تاجیکستان به نام سید مومن رحیموف در این موضع صدها نهال درختان آرایشی و سایه افکن شنانیده شده است و با انجام چنین عمل‌های بهگردانی حفظ محیط زیست نشأ و نمای نهال‌های شنانیده شده خوب به نظر می‌رسد. هر یک قطعه این موضع به فاکولته‌های دانشکده جدا کرده شده بهر نگاه و بین نهال‌های درختان شنانیده شده از جمله نرم نمودن بیخ درختان، دادن آب و غذا و تازه نمودن گرد و اطراف از علف‌های بیگانه پیوسته از جانب متصدیان چنین عمل‌ها انجام داده می‌شوند. این عمل‌های سازندگی و بنیادکاری پیوسته فارغ از درس دایر کرده شده آنها کوشش بران می‌نمایند که کارهای سازندگی و بنیادکاری و آبادانی را روز تا روز وسعت بخشند. در ناحیه یوون با جلب 10 نفر ساکنان در 8 موضع از جمله کوچه محله‌ها و باغ‌های فرهنگی فراغتی اکسیای تازگی محل گذرانده شد. ساکنان با احساس مسئولیت در تازه و آزاده نگاه داشتن محیط اطراف فعالانه سهم گذاشتند. аксияи тозагии маҳал дар ҷамоати шаҳраки ёвон бо ширкати фаъолонаи омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳо, кормандони ташкилоти идораҳо сурат гирифта ҳудуди шаҳраки кӯчаву маҳаллаҳо, шафати роҳҳо назди биноҳои маъмурии истиқоматӣ ва соҳили ҷӯю каналҳоро тозаву озода намуданд. имрӯз дар ноҳияи ёвон аксияи тозагии маҳал гузаронда шуд ки зиёда аз 1000 нафар зиёд мардуми ноҳияи ёвон даста ҷамъонона барои ободонии ноҳияи ёвон барои 30-солагии истиқлолият корҳои ободонӣ рафта истодааст ки дар ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия ҳар рӯзи шанбе якшанбе аксияи соҳил ва аксияи маҳал гузаронда шуда истодааст. тадбири тозагии маҳал дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ карда шуда охири ҳар ҳафта гузаронида мешавад. бо доир кардани аксияи тозагии маҳал муҳити зист ва мавзеъҳои истироҳативу фароғатӣ ободу зебо гардида бо ин роҳ маърифати экологии сокинон низ баланд хоҳад шуд. дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки ёвон дар мавсими имсола садҳо бех навъу намудҳои гулу буттаҳо шинонида шуд ки ба симои он ҳусни дигар зам намуд. чунин тадбирҳои ободонӣ бо мақсади тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист минбаъд низ ташкилу ба роҳ монда шуда дар он сокинону кормандони ташкилоту муассисаҳо ҷалб карда мешаванд. истифодаи мақсадноки замин омили фаровонҳосилӣ дар мамлакат. хоҷагидорони ноҳияи қубодиёни вилояти хатлон бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ва истифодаи самараноки замин ҳосили хуб ба даст оварда дар баробари таъмини бозори дохилӣ инчунин ба хориҷи мамлакат низ маҳсулоти тару тозаро содирот менамоянд. гузориши Самандар Искандарзода. пиёз, помидор, бодиринг, карам, зардолу ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ ҳамарӯза аз ноҳияи қубодиён ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва берун аз он пешниҳод карда мешавад. имсол кишоварзони ин ноҳияи вилояти хатлон дар майдони умумии наздики 13 000 гектар кишт гузарониданд ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. аз худкунии заминҳои нав, меҳнати пайваста ва риояи агротехникаи парвариш истеҳсолотро ба маротиб афзоиш дод. соли 2018 дар ноҳияи қубодиён тариқи обёрӣ зиёда аз 210 гектар замин ба гардиши кишоварзӣ дароварда шудааст. дар се моҳаи аввали соли 2019 бошад ин нишондод тақрибан 100 гектарро ташкил медиҳад. ин тадбир ба васеъшавии майдони кишт замина гузошт. ин сол 12159 гектар кишт гузарондем, аз он ҷумла 7501 гектар заминда кишти пахта гузарондем, 443 гектар заминда пиёз,
353 گکتار کشت کارتوشکا گذراندم. اینچنین در میدان 485 گکتار زمین دا کشت پالیزی گذراندم. 400 زمین با گرمخانه کردگی همینطور 8000 مرد با پختن سر شد. روزگارمون تیج خوردن در بچه با همسایه با میتیم بزرگ با بلو فروختن داره. پختا امروز فراگیرنده اساسی اهالی با شغل دائمی و تامین کننده پیشرفت سطح اقتصادی ناحیه محسوب می‌یابد. این سال کشاورزان ناحیه قبادیان در میدان زیاده از 7500 گکتار کشت پختا گذرانیدند. عین زمان کارکرد بین قطارها، غذادهی و دیگر کارهای ضروری اگرتکنیکی ادامه دارد. امسال ما در حدود خواجگی 980 گکتار پختا کش کردیم. ما عین حال کارکرد بین قطاروی و دادن عضوخه اول رو آغاز نمودیم. مهنت پیوسته و رعایت علمی و عملی اگرتکنیکای پرورش کشاورزان ناحیه قبادیان را در سمت رسیدن به هدف اصلی یعنی گرفتن چند حاصل از یک زمین و افزایش دادن استحصال محصولات موفق نموده است. همین است که امروز کشاورزان دیگر دولت‌ها جاری کردن تجربه کشاورزان تاجیک را در استحصالات برای تامین فراوان حاصلی ضرور می‌دانند. ما از ولایت فرغانه جمهوری ازبکستان آمدیم. با تجربه کشاورزان در سمت پرورش پمیدار و بادرینگ در گرمخانه ها و گرفتن چند حاصل از یک زمین شناس شدیم. فراوان حاصلی از آن شهادت می‌دهد که کشاورزان ناحیه قبادیان در این سمت بسیار تجربه غنی و آموزنده دارند و ما کوشش می‌کنیم که در دایره تبادل تجربه آن را در استحصالات جاری نماییم. در ما هم پرورش محصولات هست، لیکن آموزش تجربه کشاورزان تاجیک ما را می‌تواند در سمت تامین رشد دوچندی سوها موفق گرداند. سری وقت گذراندن کشتی تیرماهی و بروقتی بود که امروز طلبات بازار استعمالی مملکت با سبزوات بروقتی از حساب شهر و ناحیه‌های ولایت ختنان تامین کرده می شود. سمندر اسکندرزاده، محمد سعیدی کمال از ناحیه قبادیان ولایت ختنان برای برنامه اطلاعاتی اخبار. در ناحیه جیهون جمع‌آوری حاصل پیاز آغاز گردید. این موسم کشاورزان ناحیه در مساحت 2600 گکتار پیاز اعلی‌صفت کشت کردند که حاصل آن بیش از 300 سنتنر ارزیابی می شود. اگر سال گذشته در ناحیه 80000 تن پیاز استحصال شده باشد، نشانه‌های حاصل بلند بازگوی آن است که این آمار افزایش یافته اقتدار صادراتی محصولات به میان می آید. از ناحیه جیهون عبدالرازق عزیز گزارش می دهد. مهنت و زحمت کشاورزان ناحیه جیهون ثمره خوب به بار آورد. در صحراهای ناحیه انا همین گونه حاصل فراوان پیاز استحصال کرده شد. اگر از یک جانب محیط بیشتر گرم و قمزمینی ناحیه جیهون به صفتناکی سبزوات مساعدت کرده باشد، از لحاظ دیگر خود دهقانان هم در پرورش این نوع محصولات خیلی خوب تجربه اندوختند. همین است که سال تا سال مساحت کشت پیاز در ناحیه جیهون وسیع کرده می شود. این سال هم از 4 نوع تخمی پیشپزک پیاز حاصل رویانیدند. نتیجه مهنت قریب 10 ماهه دهقانان ثمره بخش است. 1 گکتار نمجد پیاز الیتا کشت کردگی. از شهر و ناحیه های کولوب، دوشنبه، سوخت، همسایه و فدراسیون روسیه آمدن جا خریداری کرده ایستادم. نسبت پارسال امسال خوبتر شدگی است. دهقانان امسال حاصل بلند پیاز رو از هر یک گکتار به حساب میونه از 40 تا 50 تن حاصل رویانده ایستادند. سال گذشته طبق نشانداد آماری در ناحیه جیهون 80000 تن پیاز استحصال شده بود. امسال مسئولین بخش کشاورزی اطلاع دادند که حاصل خیلی فراوان است و استحصالات به بیشتر از 93000 تن خواهد رسید. اگر سال گذشته 40000 تن سبزوات به خارج کشور صادرات شده باشد، امسال صادرات محصولات هم به بیشتر از 50000 تن خواهد رسید. حاصل نوکی محصولات سال 2018 355 سنتنری بود. این موسم الکای دهقانان از 1 گکتار تا 40-50 تن مواد غذایی به دست آوردند. الکای 1000 تن سبزوات تر و تازه جمع آوری شده وارد بازارها گردانیده شده است. طور معلوم شد تاجران و صاحبکاران پایتخت امروزه در ناحیه جیهون قرار دارند و این محصولات وطن ما را تا به خارج کشور صادرات میکنند. امسال ارزش پیاز قناعت بخش است. 1 سومون و 20 درم به هر کیلوگرم پیاز پرداخت کرده ایستادند. از چنین نرخ مناسب دهقانان اظهار قناعتمندی میکنند. برنامه اطلاعاتی اخبار را ادامه می‌دهیم. برای رفع مشکلات اساسی خوجگیداران در سمت پرورش و استحصال محصولات پولیزی و غلادانگی‌ها در ناحیه جلال‌الدین بلخی در موضوع محافظت اینتگراسیونی مبارزه بر ضد کسلی و حشرات ضرررسان زراعت‌های پولیزی و غلادانگی مشورت نظروی و عملی دایر کرده شد. گزارش خدایداد رجب و اسکندر سعید.
яке аз мушкилоте ки давоми 10 солаи охир барои парвариш ва истеҳсоли полизиҳо бахусус харбуза ва ғалладонагиҳо таъсири манфӣ мегузорад, ин пайдо гардидани ҳашаротҳои зараррасон мебошад ки ба гуфтаи мутахассисон ин омил метавонад дар баъзе аз қидаҳои кишт то 100% ҳосилро талаф диҳад. Зараррасонҳои полизиҳо бигирем, магаси харбуза яъне объекти карантинае буд ки то 2003 умуман пайдоишуш дар ҷумҳурии Тоҷикистон набуд. Аз 2003 ин ҷониб ба кишти зироатҳои полозӣ махсусан ба харбуза, ба ҳосили харбуза зарари калон мерасонад ки метавонад то 100% ҳосила нест кунад. дар қисмати назаравии кори ҳамоиши имрӯза олимону мутахассисон вобаста ба мавсими коркард ва заминагузорӣ барои роёнидани ҳосили дилхоҳу босифат ба кишоварзону хоҷагидорон дар мавзӯъҳои муҳофизати растаниҳои полозӣ аз касалӣ ва зараррасонҳо, технологияи кишт ва парвариши зироатҳои полозӣ, самаранокии иқтисодии парвариши зироатҳои полозӣ ва гандум дар шароити Тоҷикистон, зараррасонҳои хатарноки карантинӣ ва чораҳои мубориза бар зидди онҳо, истифодабарии технологияҳои инноватсионӣ тавассути мошинолотҳои кишоварзӣ дар кишти зироатҳои полозӣ, касалии асосии гандум ва чораҳои мубориза бар зидди онҳо ва агротехникаи парвариши зироатҳои ғалладонагиҳо дар шароити заминҳои обӣ маълумот доданд. Заҳрхимикат агар нодуруст истифода барӣ, ҳамун растанӣ аз баҳр мемонад, не ҳосил мемонад дар таркибаш, не худаш растанӣ дига кор мекунад. Ҳамин ҷода худаш меъёр дорад. Ман ҳамин ҷода меъёри ҳамин истифода барӣ ҳамин маҳлул дору дар мисол дар 1 литр чанд миллиграмм, дар 10 литр чанд қадар. дар қисмати дигари чорабинии имрӯза олимони соҳа вобаста ба мавзӯи муҳофизати интегратсионии мубориза бар зидди касалӣ ва ҳашаротҳои зараррасони зироатҳои полозӣ ва ғалладонагиҳо дар қидаҳои хоҷагии деҳқонии Турахон Эсанқулови ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ки аз майдони умумии 400 гектар замин 50 гектарашро полозиҳо ташкил менамояд, ба иштирокчиён ба таври амалӣ тавсияҳо пешниҳод намуданд. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. кишоварзони ноҳияи Ванҷ бо мақсади истифодаи самараноки замин, таъмини аҳолӣ бо сабзавоти барвақтӣ дар ҷамоати деҳоти Водхуд дар майдони 3000 гектар кишти сабзавоти барвақтӣ ва полезӣ гузаронинданд. Гузориши Тоҷинисои Файзуллобек аз ноҳияи Ванҷ. иқлими ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои ба даст овардани ҳосили фаровони зироатҳои кишоварзӣ, боғу меваҷот мусоид аст. деҳқонони заҳматкаши Ванҷи пурганҷ баҳри рӯёндани ҳосили дилхоҳ аз ҳар як ваҷаб замине дар ихтиёр дошта, бо истифода аз усулҳои замонавии агротехникӣ кӯшиш ба харҷ дода истоданд. Меҳринигор Маҳмадиронова, як нафар зани кордон аз ҷамоати Водхуди ноҳияи Ванҷ, 3000 ҳисса қитъаи замин дорад ки ҳамасола аз он миқдори муайяни ҳосили сабзавотро ба даст меорад. бо мақсади сари вақт таъмин намудани бошандагони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо сабзавот ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ, аллакай кишту кори баҳорӣ дар ин қитъаи замин бо ҷалби техникаи лозима оғоз гардидааст. дар ин қитъаи замин ҳамасола лӯбиё, кишти картошка ва помидору сабзавотҳои барвақтӣ гузаронда шуда, ҳосили рӯёнда шуда ба бозорҳои қаламрави вилоят ба фурӯш бароварда мешавад. соли сипаришуда Меҳринигор Маҳмадиронова тавонист аз маҳсулоти ҷамъкардаи худ ба маблағи беш аз 3000 сомонӣ фоида ба даст оварда, ба ин васила буҷаи оилавиро ғанӣ гардонд. аҳли заҳмати ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо мақсади самаранок истифода намудани замин ва баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо кӯшиши ҳамаҷониба намуда мақсад доранд ки бозори истеъмолиро бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ ва аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин намоянд. дар масоҳати 200 гектар замини баландкӯҳ ва доманакӯҳҳои бекорхобидаи ноҳияи Рашт боғҳои нав бунёд карда мешавад. то ҳамин давраи соли равон бошад, коргарони ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ тариқи ҳашар дар майдони зиёда аз 30 гектар боғ карданд. гузориши Идгули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт. боғҳои нав дар Талу Тепа ва доманакӯҳҳои соҳили дарёи Сурхоби ноҳияи Рашт ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон марҳила ба марҳила бунёд хоҳанд шуд. зеро дар сурати оқилонаву самаранок истифода бурдани садҳо гектар заминҳои бекорхобида, майдони боғу истеҳсоли меваҳои хушсифат афзуда, сарсабзии табиати Кӯҳистон таъмин карда мешаванд. аз рӯи нақшаи пешбинишудаи идораи хоҷагии ҷангал дар масоҳати боғҳои бунёдшавандаи доманакӯҳҳои ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия асосан ниҳолони зардолу, чормағз, себ, тут, бодом ва арча шинонида мешаванд.
این موضع ساحل دریای سرخاب و شهرک غرم را کوه موندنول نام میبرند. مساحت زمین بیکار خوابیده این دامنکوه زیاده از 56 گکتار را تشکیل نموده. طریق حشرهای دستجمعانه، کارگران خواجگی جنگل و دیگر تشکیلات و اداره ها تا همین دوره سال روان زیاده از 30 گکتار باغ بنیاد کردند. این حشر برای بنیاد جنگلزارهای نو در تل و تپه‌های ناحیه گذرانده می‌شود. ما اقدام گرفتیم که با جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان زیاده از 100 گکتار زمین‌ها را با جنگل تبدیل دهیم. از روی معلومات ستاد ناحیوی زمین‌های بیکار خوابیده تل و تپه و موضع‌های بلندکوهی کوهستان هزاران گکتار را تشکیل می‌دهد. حشرهای دستجمعانه نهالشنانی در همه جماعت‌های شهرک و دهات از روی نقشه ادامه داشته. با شناندن هزاران بیخ نهالان میوه دهنده و سایه افکن مسئولان ساحه وظیفه‌دار شدند که نگاهبین و سبزش درختان در سطح ضروری براه مانده شود تا از بنیاد باغ‌ها در آینده منفعت به دست آورد. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. عالمان ساحه کشاورزی با آن نظرند که در شرایط کوهستان ناحیه لخش در تل و تپه ها و دامنکوها بنیاد کردن باغ منفعت آور است. سال روان در ناحیه لخش در دایره برنامه دولتی باغ و تاکپروری برای سالهای 2016-2020 60 گکتار باغ نو بنیاد می‌گردد. خبرنگاران ما از ناحیه لخش گزارش می‌دهند. با در نظر داشت دیگرگونی اقلیم موسم نهالشنانی در ناحیه لخش نظر به دیگر ناحیه‌های کشور دیرتر آغاز می‌یابد. با مقصد زیاد نمودن میدان باغ‌های میوه دهنده و شنانیدن نهال‌های به اقلیم موافق در تل و تپه‌های ناحیه لخش سمینار مشورت عاید به بنیاد نمودن باغ و تاکزار برگزار گردید. بنیاد کردن باغ در تل و تپه‌ها از چند جانب منفعت آور بوده، امکان فراهم می‌آورد که زمین‌های بیکار خوابیده به گردش کشاورزی درآورده شوند. تاکید شد که اگر هر پارچه زمین ثمرانک استفاده برده شود، در تل و تپه ها درختان به اقلیم موافق شنانیده شود و اگروتکنیکای آن رعایت گردد، در آن وقت می توان به نتیجه های نظررس نائل گردید. در دایره برگزاری سمینار در جماعت دهات سرتلای ناحیه لخش با اشتراک عالمان ساحه کشاورزی با بنیاد باغ در میدان 54 گکتار آغاز شد. باغ نو در خواجگی دهقانی علیشیر بنیاد گردیده خواجگیداران نهال درختان سیب و نوک را از جمهوری ازبکستان وارد کردند. عاید به دستور سپارش‌های اساسدار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، عاید به بنیاد نمودن باغ‌های نو در ناحیه لخش، امروز در جماعت دهات سرتلا باغ در خواجگی دهقانی علیشیر 50 گکتار باغ‌های گوناگون بنیاد کرده شده است که امروز در اینجا سمینار مشورت بنیاد باغ‌ها گذرانده شده است. باید گفت که صاحبکاران محلی در ناحیه لخش برای به گردش کشاورزی در آوردن زمین‌های سالها باز بیکار خوابیده تشبس‌های سازنده را پیش گرفته در بنیاد باغ سهم می‌گذارند. در این روز کشاورزان به شدگار زمین شروع کرده برای انجام کشت کارتوشکا آمادگی گرفتند. طبق نقشه آنها امسال در این خواجگی در میدان 100 گکتار کارتوشکا کشت می‌کنند. سال به سال در ناحیه با راه اندازی کردن تدبیرهای مهم هر پارچه زمین ثمرانک استفاده برده شده میدان باغ‌های میوه دهنده زیاد کرده می شود. نوریدین قربان، بهرالدین اسمانیدین از ناحیه لخش برای برنامه اخبار. موضوع دیگر، در نتیجه گذراندن کارهای نظارتی از جانب رئیست کمیته بخطری عضوخواری در ولایت سوق در بازار پنجشنبه شهر خوجند بیش از 9 تن محصولات پس‌صفت رستنگی قلفینه آشکار بازداشت و نیست و نابود کرده شد. گزارش صدرالدین سراج‌الدین و بهرالدین ظاهر. شرایط نگهداری، انتقال و فروش محصولات عضوخواری از جمله رستنگی باید به طلبات جوابگو کرده شود. امروز صاحبکارانی هستند که غیرقانونی فعالیت نموده، همچنین با هر راه کناره‌جویی از ساختارهای دخلدار میکنند و محصولات غیر جوابگو به طلبات را به اهالی پیشنهاد مینمایند. اما باید دانست که باری کج به منزل نمیرسد. در نتیجه گذراندن چنین چاره‌بینی‌ها معین کرده شد که از جانب یک صاحبکار به مقدار کلان یعنی 9598 کیلوگرم قلفینه پس‌صفت در بازار پنجشنبه شهر خوجند به فروش برآورده شده است. کارمندان ریاست کمیته توانستند که این مقدار قلفینه پس‌صفت را سری وقت آشکار و از فروش باز داشته طبق طلبات‌های مقرر شده نیست و نابود نمایند. 9598 کیلوگرم قلفینه، این البته مقداری کم نیست و در صورت فروخته شدن آن دچار گردیدن شماره زیادی شهروندان به بیماری‌های گوناگون از احتمال دور نبود. خوشبختانه
саривақт ошкор боздошт ва безарар гардонидани қулфинаи пастсифат боис ба он гардид ки аз он ҳеҷ як шаҳрванд заҳролуд нагардад. намуди зоҳирӣ бӯй ранг ва маззаи маҳсулоти боздоштгардида хоса қулфинай ба талаботи беҳдоштӣ ҷавобгӯ набуда дар он вайроншавӣ пӯсиш ва мағорбандӣ дида мешуд. дар натиҷаи ташхиси мукаммали бахши фитосанитарӣ ва карантини растании маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд маълум гардид ки маҳсулоти мазкур ба инсон хатарнок мебошад ва истеъмоли он мумкин нест. қулфинайҳои ворид гардида ба ҳудуди бозори панҷшанбе касали занбӯрихӣ буда дар онҷо пӯсиши кабуд муайян карда шуд. бози соҳибкоронам лозим аст ки вақте ки бори маҳсулоте мегиранд пеш аз он ки ворид кунанд ба фурӯш бороранд фурӯшанда хусусан онҳо бояд ки хулосаи лабораторӣ дошта бошанд. вақте ки мо ин санҷиша гузаронда дидим маҳсулоти ворид шуда на санади фитосанитарӣ дораду на сертификати карантинӣ. соҳибкорону савдогаронро зарур аст маҳсулоти зудвайроншавандаро дар шароити муқаррар гардида нигоҳ доранд ва ё ба фурӯш гузоранд. дар ҳамин замина ва баъди ошкор гардидани миқдори калони қулфинаи бесифат аз ҷониби раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ фавран миёни соҳибкорон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. имрӯз мо кормандони раёсат бо соҳибкороне ки ба истеҳсол коркард нигаҳдорӣ ва фурӯши маҳсулотҳои озуқаворӣ машғуланд вохӯрӣ намуда онҳоро бо талаботҳои муқарраршуда дар самти бехатарии озуқаворӣ огоҳ намоем, зеро аллакай давраи гармиҳо фаро расидааст ва ҳар як соҳибкорро мебояд дар ин самт масъулияти ҷиддиро эҳсос намояд. таъкид гардид ки онҳоро зарур аст дар вақти коркард, истеҳсол, интиқол ва фурӯши маҳсулоти озуқаворӣ талаботи беҳдоштию байториро риоя намоянд, зеро саломатии шаҳрвандон аз он вобастагии калон дорад. соҳибкорон низ дар навбати худ саволҳо пешниҳод намуда доир ба талаботҳои муқаррар гардида дар самти бехатарии озуқаворӣ маълумоти мукаммал пайдо намуданд. қулфинаи бесифат ки миқдори бениҳоят калонро ташкил медод аз бозор пурра гирифта шуд ва дар асоси талаботи ҷорӣ аз ҷониби кормандони масъули раёсат ва сохторҳои он дар ҳузури соҳибони маҳсулот несту нобуд карда шуд. Садриддин Сироҷдин, Баҳриддини Зоир аз шаҳри Хуҷанд барои барномаи ахбор. мавзӯи дигар, дар соҳилҳои қисми шарқии Ҳиндустон дар натиҷаи тӯфони фанӣ 8 нафар ба ҳалокат расид. Бар асари ғарқ шудани киштии гурезагон дар қисми шимолу ғарбии Туркия 9 нафар, аз ҷумла 5 кӯдак ҷон бохта, 3 каси дигар бенишон гардид. Шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. тӯфони тропикии фани соҳилҳои қисми шарқии Ҳиндустонро фаро гирифт. Бар асари офати табиӣ 8 нафар ба ҳалокат расид, чанд каси дигар маҷрӯҳ шуд. суръати шамол дар маркази тӯфон 220 км дар як соатро ташкил дод. тӯфон болопӯши даҳо бинои истиқоматию маъмуриро хароб кардааст. ҳамзамон варзиши шамол хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям намуда, аҳолии чанд минтақа бебарқ монданд. аз офати табиӣ бештар штати Ориса зарар дидааст. дар штати мазкур даҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифтанд. ҳавошиносон иброз медоранд ки эҳтимол тӯфони фани штати Андхра-Прадеш ва Бенгали ғарбии Ҳиндустонро фаро гирифта, сипас ҷониби Бангладеш ҳаракат кунад. қаблан кормандони хадамоти наҷотдиҳии Ҳиндустон аз минтақаҳои зери хатари тӯфон қарордоштаи штати Ориса беш аз 1 миллион аҳолиро ба ҷойҳои бехавф кушонда буданд. ҳамчунин бар асари тӯфони фани қатораҳо аз ҳаракат монда, фаъолияти чанд фурудгоҳ ва муассисаҳои таълимӣ қатъ карда шудааст. бар асари тӯфон ва обхезӣ дар минтақаҳои қисми шимолу шарқии ҷумҳурии Африқои ҷанубӣ 90 нафар ҳалок шуда, даҳо каси дигар захмӣ гардиданд. аз офати табиӣ бештар музофоти Квазулу Натал зарар дид. боришот ва обхезӣ дар музофоти мазкур даҳо манзили истиқоматиро хароб кардааст. дар натиҷаи боришоти шадид яш фаромада, ҳаракати нақлиёт дар чанд шоҳроҳ ғайриимкон гардид. тӯфон ва боришот ба ҳосили заминҳои коррам низ зарари ҷиддӣ расонд. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро аз сабаби фаромадани яш ба минтақаҳои алоҳидаи ҷумҳурии Африқои ҷанубӣ ки аз офати табиӣ зарар диданд, рафтани кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ ғайриимкон аст. дар минтақаи Лайюане музофоти Хебеи ҷумҳурии халқии Хитой гирдбод ба амал омад. дар натиҷа 2 кӯдак ҷон бохта, 7 каси дигар маҷрӯҳ шуд. ҳангоме ки кӯдакон дар боғча машғули бозӣ буданд, гирдбод ба амал омадааст. кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ ба маҳалли ҳодиса омада, ҷасади кӯдаконро пайдо намуданд. идомаи барномаи тиловати ахбор. имрӯз дар майдони назди нишони давлатии шаҳри Душанбе даври ниҳоии фестивали 100 ранги чакан баргузор гардид.
дар намоишгоҳ ҳунармандон ва косибоне ки дар давраҳои якуму дуюм ғолиб гардида буданд, намунаҳоро аз маҳсули ҳунари чакандӯзӣ пешниҳод намуданд. мақсад аз баргузории фестивал баланд бардоштани мақому манзалати либосҳои миллӣ, замонавӣ намудани анвои гуногуни матоъҳои миллӣ, аз ҷумла чакану чакандӯзӣ, эҳтирому арҷгузорӣ ба мероси пурғановати таърихиву фарҳангии миллати тоҷик мебошад. гузориши Оишаи Саттор. имрӯз дар майдони назди нишони давлатии шаҳри Душанбе даври ҷамъбастии фестивали садранги чакан баргузор гардид. гуфта шуд ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо талошҳои пайгиронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон расму анъанаҳои миллӣ аз нав эҳё гардида, фарҳанги оламшумули миллати тоҷик дар сатҳи ҷаҳон муаррифӣ гардид. мақсад аз баргузории фестивал ин эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ, ин такмил додани ҳунари волои бонувон ва арҷ гузоштан ба таъриху фарҳанги худ мебошад. фестивали мазкур аз 3 бахш иборат буд ки бахши аввали вай дар тамоми маҳаллаҳо, бахши дуюм дар шаҳру деҳотҳо ва бахши сеюм дар ҷумҳурӣ баргузор гардид. либоси миллӣ ки яке аз ҷузъҳои муҳими фарҳанги миллӣ маҳсуб меёбад, дар мисоли чакан ба ҷаҳониён нишон дод ки миллати тоҷик миллати дорои тамаддуни бою ғанӣ буда, нақши он дар тамаддуни ҷаҳонӣ бориз аст. баргузории фестивали садранги чакан низ яке аз тадбирҳои аслии гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ буда, ҳадаф аз баргузории он баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстию хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳангу адабиёт, расму оинҳои миллию мардумӣ ва ба ин васила муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик мебошад. баргузории фестивали садранги чакан имкон медиҳад ки паҳлӯҳои то ҳанӯз ба ҳамагон норавшани анъанаҳои миллӣ, ҳунари волои чакандӯзӣ ин ё он маҳал, санъати аслии гулдӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, тоқидӯзӣ ва навъҳои гуногуни нақшу нигори миллиро кашф ва эҳё намуда мавриди баҳрабардории ҳамагон қарор гирад. ҳайати ҳакамон ва иштирокчиёни ин чорабинӣ зимни тамошо аз намоишгоҳ ба ҳунари бонувон баҳои баланд доданд. намоишгоҳи мазкур воқеан ҳам намои идона дошта, намунаҳои зебои пироҳану либосҳои миллӣ ки бо тарҳи зебо ва ҷолибу замонавӣ духта шуда буданд, ба кас рӯҳу илҳоми тоза мебахшид. баъди муайян гардидани ғолибон, иштирокчиёни фестивали садранги чакан бо диплому тӯҳфаҳои хотиравии кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. фестивали фарҳангии фароғатии садранги чакан аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе бо иштироки фаъолони 4 ноҳия ва ҳунармандону тарроҳони пойтахт доир гардид. мақсад аз баргузор намудани фестивали фарҳангии фароғатии садранги чакан ин баландбардоштани мақому манзалати либосҳои миллӣ, суръату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли анвои гуногуни матоъҳои миллӣ аз қабили чакану чакандӯзӣ, сӯзанидӯзиву гулдӯзӣ, тоқидӯзиву ҷуздонҳо ва дар ин замина эҳтирому арҷгузорӣ ба мероси пурғановати таърихиву фарҳангии миллати тоҷик ба шумор меравад. ҳар як бонуи тоҷик вақте ки чаканро ба бар менамояд, зебогии ӯ даҳчанд мегардад. агар мо ба ин матои чакан назар афканем, ҳар як нақшу нигоре ки дар ин чакани мо нақш меофаранд бонувони мо, ӯ ба худ як маънои хосе дорад ва ҳар як нақшу нигоре ки дар рӯи чакан ба қалам мекашанду як бону вақт дар кам як моҳро дар бар мегирад. пас аз маросими ифтитоҳии барномаи фарҳангии фароғатии пешниҳоди иштирокдорони фестивали садранги чакан гардонида шуд. суруду тарона ва рақсу навоҳои дилнишин дар иҷрои ҳунармандон ҳар яке ифодагари санъату ҳунари волои чакандӯзӣ, аҳамияти таърихиву фарҳангии он ва нишонаи завқи баланди зебоипарастии миллати тоҷик буданд. маврид ба зикр аст ки фестивали садранги чакан аз рӯи 6 бахш аз ҷумла либосҳои қадимаи чакан, либосҳои кӯдакона, либосҳои рӯзмарра, либосҳои маросимӣ ва идона, либосҳои расмӣ ва навъҳои гуногуни сӯзанидӯзӣ гузаронида шуд. дар ҷанбасти чорабинии ғолибон ва иштирокчиён дар бахшҳои пешбинӣ гардида муайян шуда бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе сарфароз гардонида шуданд. ҳунармандони оркестри давлатии симфонӣ назди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо сафари ҳунарӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон қарор доранд. ҳайати навозандагону сарояндагони оркестр оҳангу навои дилфиреби ватанпарварона, мусиқиҳои балет, фалак ва суруду таронаҳои хориҷиро дар сатҳи баланд пешкаши тамошобинони сершумор гардониданд. аз рафти барномаи консертӣ дар шаҳри Бохтар ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
оркестри давлатии симфонӣ назди дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон навтаъсис буда ин жанри мусиқии симфонӣ дар радифи созҳои сатҳи ҷаҳонӣ пазируфта шудааст. ҳайати ансамбл иборат аз қариб 100 нафар сарояндагону мутрибон мебошад. нахуст барномаи оркестри симфонии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бухтар баргузор гардид. тавре зикр шуд, ин жанри мусиқӣ аслан аз асарҳои мураккабу бисёр ҳаҷм иборат буда ҳунарманди ҷодаи мазкур ба тариқи зинда онро бояд пешкаши бинандагон гардонад. баъд аз нахуст консерти оркестри мо аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти кишварамон Эмомалӣ Раҳмон дастуру супориш гардид ки ҳамин барномаи консертӣ бояд дар вилоятҳо, дар ноҳияҳо, шаҳрҳо, дар тамоми ҷумҳурӣ бо ин барнома баромад кунем ва мардуми кишвари худро бо санъати асили касбӣ муаррифӣ намоем. ин нави мусиқии симфонӣ шӯҳрати оламгир дошта асосан аз достонҳои симфонӣ, суета, балет, фалак ва дигар навъҳои мусиқӣ иборат мебошад. дар иҷрои барномаи симфонӣ мавзӯъҳои ватанпарварона ва дигар оҳангҳои анъанавии тоҷикӣ бо тобиши мусиқиҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳамоҳангӣ пайдо карда ба тамошобин ҳаловати хос мебахшад. ин жанри мусиқӣ аз лиҳози тафаккур ҳам ба сабки хеле мушкил ва ба дил наздик эҷод мешавад. оҳангу таронаҳои халқӣ аз ҷониби ҳунармандони ҷавони оркестр дар радифи сатҳи мусиқиҳои байналмилалӣ ғановати муштараки мусиқиро ташкил дод. яъне дар оркестри мазкур вобастагии жанр ва оҳангу наво дилпазир ба мушоҳида расид. ба таври зинда иҷро шудани ҳама барномаҳои ҳунарӣ нишоти аҳли толлорро ба вуҷуд овард. ҳайати бонуфузи оркестр дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон низ чунин барномаи зебои зиндаро пешкаши ҳозирин мегардонад. дар вилояти Суғ муассисаи давлатии маркази байнуноҳиявии дилшиносӣ барои ташхису табобати сокинони шаҳри Исарафшан, ноҳияҳои Деваштиҷу Зафаробод ва Шаҳристон хизмат мерасонад. давоми як соли охир дар ин муассисаи тиббӣ корҳои таъмиру навсозӣ сурат гирифта бо таъмини таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда шуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. фаъолияти муассисаи давлатии байниноҳиявии дилшиносӣ асосан барои ташхису табобати беморони қалбии шаҳри Исарафшан, ноҳияҳои Шаҳристон, Дивашти, Зафаробод равона карда шуда, сокинони ин шаҳру ноҳияҳо қаблан то ташкил шудани маркази байниноҳиявии дилшиносӣ бештар ба беморхонаҳои маркази вилоят пойтахти мамлакат рафта ташхису табобат мегирифтанд. дар муассиса корҳои таъмиру навсозӣ бино ҳуҷраҳои ташхису табобат дар сатҳи меъёрӣ анҷом дода шуданд ва мутахассисони дорои донишҳои замонавӣ ба кор ва табодули таҷриба ҷалб шуданд. имрӯзҳо вобаста ба шароит ва сатҳи хуби ташхису табобат муроҷиати сокинони бемории қалб ба муассиса бештар гардидааст. ин аст ки дар муқоиса ба соли 2018 дар 3 моҳи аввали соли 2019 ҷиҳати пешгирӣ ва табобати бемориҳои қалбӣ шумораи муроҷиаткунандагон 400 нафар бештар гардидааст. аз 1 апрели соли 2012 маркази байниноҳиявии дилшиносӣ ташкил карда шуд ки ин ба 4 шаҳру ноҳияҳо хизмат мерасонад. бемороне ки ба марказ бисёр муроҷиат мекунанд, ин бемориҳои фишорбаланди шараёнӣ, бемории ишемивии дил, ба ин дохил мешавад сактаи шадиди миокард, бемориҳои тарбоди дил, нуқсонҳои модарзодии дил муроҷиат мекунанд. барои сайқали касбӣ 2 нафар духтури дилшинос бозомӯзиро дар муассисаҳои тиббии пешрафтаи хориҷи кишвар гузаронида, донишу таҷрибаи хешро дар пешгирию табобати саривақтии беморон истифода менамоянд. дар муассисаи давлатии маркази байниноҳиявии дилшиносӣ воқеъ дар шаҳри Исарафшан баробари истифода аз доруворӣ, ташкили гӯшаи гиёҳдармонӣ, табобат аз гулу гиёҳҳои шифобахши кӯҳсори кишвар дар пешгирӣ аз беморӣ ва табобати беморон манфиатбахш мебошад. аҳли кормандон бо истифода аз шароитҳо, сайқали донишу таҷриба талош бар он доранд ки фаъолияташон дар самти ташхису табобати беморони қалб бозгӯи сатҳи ҷаҳони муосир бошад. соли равон 180 нафар касбомӯзи муассисаи давлатии литсеи таълимии касбии соҳаи кишоварзии ноҳияи Шаҳристон аз рӯи 9 ихтисос ин муассисаро хатм намуда дар соҳаи кишоварзӣ ба кор ҷалб карда шуданд. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи Шаҳристон.
با مقصد تربیت جوانان صاحب کسب، متخصصان ساحه کشاورزی و دلبافتگان کسب‌های دیگر، مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی ساحه کشاورزی عمل می‌کند و همه ساله نزدیک 200 نفر این درگاه را با دیپلم ختم کرده بیشتر برای فعالیت و کاپیراتیوهای استحصال تجارتی و خواجگاه‌های دهقانی می‌روند. در لیسه از روی 9 اختصاص تراکتورچی، ماشینیست استحصالات کشاورزی، چیلانگر اوید به تعمیر محرک اتومبیل و تراکتور، راننده تراکتور و اتومبیل دارای درجه S، کفشگری برق در ساحه کشاورزی، منتور ساحه کشاورزی و استای برق اوید به تعمیر خدمت رسانی تجهیزات برقی، فیلشر بیتار، استای طرح زمین، باغ و تاق و سبزوارکار، دوزنده، بافنده و قالین باف متخصص آماده کرده می شود. با 270 نفر صاحب کسبان آینده زیاد از 50 نفر آموزگاران و استادهای تعلیم استحصالی، تعلیم و تربیت و اساسهای کسب ساحه کشاورزی می آموزند. درس‌ها در صنفخانه اودیتوری‌های روشن و برهوا و مجهز با اشیاء و عیانیت‌های معاصر دایر کرده می‌شود. در دوره تجربه استحصالی طبق شرطنامه با کاپیراتیوهای استحصالی تجارتی و خواجگی‌های دهقانی داشته، خوانندگان در باغ و تاکزار و دیگر میدان‌های خواجگی‌ها نازکی‌های کسب می‌آموزند. مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی صنعتی نوی شهرستان جهت کسب‌آموزی خوانندگان اعتباری مخصوص داده ایستاده است. در سال خوانشی 2018-2019 270 نفر خوانندگان به مؤسسه قبول کرده شد. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر، سلامت و سربلند باشید. سلام بینندگان گرامی، این نظر شما را با وضع هوای کشور برای پگاه 5 می سال 2019 آشنا می‌سازیم. طبق اطلاع اگنتی و باهوشناسی کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، در ولایت بدخشان هوای تغییربنده شده. شمال از سمت شرق به غرب در یک ثانیه از 2 تا 7 متر می‌وزد. هوا در غرب ولایت شبانه 35، روزانه 18-23 درجه گرم می‌شود. در شرقی ولایت هوا شبانه 38 درجه خنک و روزانه باشد 18-23 درجه گرم می‌شود. در ولایت خدلان هوای تغییربنده می‌شود. هوا در وادی‌ها شبانه 13-15 درجه گرم، روزانه 29-31 درجه گرم می‌شود. در دامنکو هوا شبانه 12-14، روزانه 28-30 درجه گرم می‌شود. در ولایت سوق نیز هوای تغییربنده شده، شمال از سمت شرق به غرب در یک ثانیه از 4 تا 9 متر می‌وزد. هوا در وادی‌ها شبانه 11-13 درجه گرم، روزانه 25-28 درجه گرم می‌شود. در دامنکو شبانه 11-16 درجه گرم، روزانه 26-31 درجه گرم. در ناحیه‌های تابع جمهوری نیز هوای تغییربنده بهباری شده، شمال از سمت شرق به غرب در یک ثانیه از 3 تا 8 متر می‌وزد. هوا در وادی‌ها شبانه 7-13 درجه گرم، روزانه 25-30 درجه گرم می‌شود. در ناحیه‌های کوهی هوا شبانه 3-8، روزانه 17-25 درجه گرم. در شهر دوشنبه هوای تغییربنده در نظر است. هوا شبانه 18 درجه و روزانه باشد 28-30 درجه گرم می‌شود. حرارت هوا در سپیدر شبانه 3 و روزانه باشد 5 درجه خنک می شود. در این مجموعه برای استراحت و فراغت شما شرایط خوبی موثر فراهم آمده شده است. شما را می باید از این مجموعه موثر ورزش و استراحت ثمرناک استفاده برید. بینندگان گرامی، این بود معلومات درباره وضع هوای کشور برای پگاه. در همه گونه وضع هوا به شما تب خوش و پالیده را تمنا داریم. طرفه بیا فعال باش از میگافون تاجیکستان، اینترنت بی محدود به همه شبکه‌های اجتماعی. سلامت باشید.